ҳама одама визов додагам соперникои серьёзный дора тамошо кунед беақлӣ бада. призи бозии имрӯзаи мо хитон бинед iPhone бигем нави пачка печат палецш гуфти гапо кандагӣ нест айма печат палец катиёй агар боварӣ дошта бошем ба ҷони дил мо қабул мекунем. Як камса мезанем. ассалому алайкум дӯстои азиз, бародарои гироми қадр, апаву хоҳарои азизу ба дил наздик, мо хуш омадем ба канали Бехайр. Бародарову апаву хоҳаро, бахши навбатӣ челленҷи мо бо ҳамроҳии бонуи зебо ва Кайма Спорт Таҷикистан. салом алайкум ҳама касам мардум, созои хубет инҷа як навори бироварда мақсад бисёр буда махбуб шуд. Акае ки дар пахши пештара мақсад ки ғолиби ҳами бозӣ биромада буд, ҳама одама визов додагам соперникои серьёзный дора тамошо кунед беақлӣ буда. Мардам бародарои азиз, нафарои иштирокчи ирӯза дар челленҷи мо. Салом алейкум. Мо мамче. Мо хати бардар мо видеоро тамош кардем, видео пешниҳодона. Масалан, визит додем. Унҷа комментария мо нависагем, то што челленҷи навбатида мо иштирок мекунем. Номи ма Ҷек, братан мақсад ман шаурмис кокадаги мақсад медонам. Ҳамин якара видео шадидем, чота грандиозный бад гузаштагиа. Гуфтем хай биё брем он яхтмон нишон битем, як гичусу бикунем, ягон гап чап бо мардум авансон мешавад, ки чали жилами пайдо мекунад. Омадем ҳамҷа дозӣ мебинем. Гуфти гапо. Ашушени хеле бача ашушени пони газа як рӯз. Дава ку далшири ахири видео дабар мебинан чӣ гап мешавад. ду сухан оиди ҳами канал. Чӣ? Мебинем чӣ гап мешавад иншоаллоҳ. Шогирдо чӣ хеланд? Визовтиёр. Уверенам, хай мо ҳам мебинем чӣ гап мешавад. Охирша мебинем ака. Всё-таки чемпион худаш, конечно, вуари дорад. Ё визов додан фикр қабул мекунем кар. охирон боша макам. Ман ҳамаша фикр ро. Мукам ё охирон Ча дорам нега ку правильно? Ё не аха. Сафриз. мо айҷияти худмон барои ҳамин бозӣ шавқовар шиданаш призои грандиозни монданием. Призи бозии имрӯзаи мо хитон бинед чиай iPhone бигем нави пачка печат палецш гуфти гапо кандагӣ нест айма печат палец катиёй Дыхтам банозиёча, дангича дозиёча, дыхта банозиёча, дангича дозиёча. шавермои сурпризӣ чӣ хелай? Ма даже аждар надоштам ки ямитрайба. На Ай ман чӣ хеле ки гуфтам будам мақсад ки редка дари гуфти гап ки редка ҷодаи кали шаурма мебинем. На самом деле шаурма калонай размери где-то 65-70 даёт гӯи 65-70 даже сантиметр. Чӣ хеле ашушени хидат нашуда иншоаллоҳ. Мерава ё не? Неравонем. Ака як дига доб моно. фаҳматон бурборӣ хоҳону бародарои азиз, сар мекунем гапчапмона. ду се рафтем. визовтиё чота тишина рафтем визовтиё ку зур бизанен баe бача ака буд када
Ha, pis. Gırk bir de. Kankam kapım. Gol çıkar. Tamam ama ben şöyle öyle ne yapalım. Ya bakayım. Çok Çok gamla sana. Çok da. Ya bu çiğ değil. Bir de niye bırakmıyorsun? Ondan bu kadar açma. Sagara yana o خوده سه میگه سخر و پاتیس پوری رفت جدا. Gülü daha emosyon. Evet daha. Amiga, vai ter essa porta. Ne matematik? Matias yana le padnier. Aka vizifti çok hadi. Ne ya ka zade se pli paten çıkarıp şuraya çıkar. Çok bir yapıcı ya. Aka magazinçi. Harakat kuku. Yanlış. Hadi ne yapalım? Aka çempiyon ayoxi. بعدين تبش كمان كان وش نور ده يشتغل ممكن كده. Ya maka 5 ta yollamıştım diyorum. Neyse mi gayip ayı? Hiç hele holi tıbak. Şey ya. Ya sokam nakhurda. ما گرم که پروسه تا استاندارد نه تیز خوردن در کار. Tá, vamos میشه تا استاندارد نه. فکر خوردن شکردن در کار نه که بود در چی بود. Tağam çempiyon ay. Şampiyon bu şampiyon bir bunu. Arka برای پشت. فیلترش کار نکرده sen. Bro. Bugün çıkarmıza kıma lan. Biradan aga. Ay o zaman good bunun kriz matkına ne faydalandı lan. Nefes kankam nefes taş. Nefes taş. Marek. O da bagi takas geçeceğiz. Her gün skor konuş bir. Tabii. La bakka dakika mı? Tay sokağa çıkın. Olha, köpeği taşıdak ki kayıyor. Xrab tadal tadal. Ama bakın sınırı. Amca şey yapıyor bunu falan ne yapalım? Não deixa, é after, mãe. Da yok ya. Ne kapsa ta? Okey. Umarım gün çıkar pata. Sapernika çok da kuanda kadestale. Ha kankam bunu da önce çarçak kapatalım. Kankam kardeşim. Haribiyen Batori karaoke kurma mükemmel. Okumu ajda nalışım toş tutuyor kadar. Ne bakın o sıraya bizim ismi. Kar biter sete şaurma Bakın skandal kadın kurdum bu var. bakın da ya bacak kankam gustim gobuş nameden ya ka bakın kadın ruzi bakın. Ona ne? Daten durmak baydı. Sağırma da bu delik de akordesi. Akşam çabuk kesin. Ya laki poli mu çıkar. Ay bu çıkar arkadaş pardon. Também me chamou. Bir de kaygı yaptın mı? Poli ya bu kaldı. Hı? Yine çıkar.
Müzən zimkan kadar da ki bu çeda standart şaurma ki kavun mu da ki. Zaten ama servis mekanı yazdı. Gabo saboy megim jaguncu da korpo raftan işini jaguncu. Как будто где-то шаурма стандарта хурдум. Бовар кунед. Ма барои ҳам қози. Уже нигоҳ дорам. Как будто где-то дига мондагӣ аст. Айна чӣ хебда? Шумо гуфта чемпион намезанем. Чемпион уже ина нол чи. Хиҷа. Вақтиш да ҳеҷ чи нест, даже мағзаш намонда. Барои ки мо аҷдар надоштем. Просто кадар шафа Амра би сафер кора озодаки. Палисош зури бад тоза мекард. Не беҳтар. Qoylen oxi. Даст ба. Зур бад. Qoylen. Даст ба доштум. Реални буда. Акара чӣ гуфтани? Мақсад ки Мақсад на самом деле бози интересный так. Чия вот, ман ҳамҷо дози интересный кардам ки просто чизе ки аҷдар надорӣ, ҳамун чизам вообще дига хел меорану, о, на самом деле приятный, интересный. Амиш зурай. Деге гап надорам акала. Амиш зурай да серьёзно бахдо ки мисол чизи аждар над кадеса ко ҳам чиза меорам ба на хеле ку бад бо дига хела шениёзам дига хемиша. Бо темори яка худаги омадаги да. Нёзмада интересный ҳамиша ки ма фикр кардам обычный шаурма не киловарна яметра. Ака виҷдони инсонӣ Надори виҷдон. Agar naqran mega bexrim oxi. мақсад аз хурдан хурдани ман уже вақт соатиш гузашта как барои чӣ ки кара бо Tu nafahmidi barodari aziz mega agar naqrim shani bizanam yapora. гуфтам биё ти хаки қад гуфтам гапа нагардӣ Айстовқатия. хеле серьёзно зури бад дай на самом деле ченҷи баде вақт G'olibi ин челленҷи дуюми мо бо повторна ҳама акае ки дамо победител буд. Победител буд, победител омад, победител монд. Ду сухан баҳри ҳамин соперникҳо. Хай намедонам кадоме вызове партия мақсад агар боварӣ дошта бошем ба ҷони дил мо қабул мекунем. Бе ҷои серьёзни бошане хеле кудакбозӣ нест. хеле нимшабихри нимшабумонӣ не да канца мезанем. Коми серьёзни визовти боша. Ами камбарани серьёзни приз мемонем. Марҳамат кунем, вақта муайян мекунем. Чемпион тайёрай визофи любой тата қабул када. Неки хурдани конкретни хеле кудакбозӣ нея братано. Акин мо соперник ба я акара ҳоли наёфтистем. Бошед на ҳамин ҷо ягон кас бинависен дар комментарӣ, лайкора бимонед. Марҳамат, призи ака. Марҳамат. Ин ака. Айфонатон Минадор боштон шава. Жилани доро? любой время фар надорад. Ака тайёра хоч яги шавай, ди шавай. Дасай ди шав зангизем шеф гуфтем ди кас виза фадодай. Тамом хебиё гуфт. Ина хестем омадем. Ам ҷақапак шонкар мрачкотоя. Рои шонкар бір рафтина. Ғолиб чемпион охи. Саломат бошен, зинда бошен. Ҳамин ролики мо маъқул шуда боша, ҳатман дар комментария бинависен бародари азиз. Баъд барои ана дастгирии шумо ки ҳамин корҳои мо пеш бирава, як дона комментарӣ кунем, як дона лайка бимонем, баъд дар комментари нигоҳ кунем, силкаҳои телеграм ай. Ҳам телеграм да бидроем, подписатсия кунед и ба хотири дастгирие ки ҳамин кору бора мо пеш бурдесем. Зинда бошен, саломат бошен, боқи худованд нигаҳбонтон.